Ҳастии мо, низоми мо, мастии мо, хироми мо, гардиши бемақоми мо, зиндагии давоми мо, даври фалак ба коми мо. Менигарему меравем, менигарему меравем. Чанд даҳсола пештар, дар як рӯзи гарми гарми фасли тобистон, арзи ҳастӣ кард дар гулистони вуҷуд ва мисле ки қадамаш муборак омад барои ин миллат. Вақте басони ҳампари Шаҳбоз, соҳири мумтоз ва басони ошиқи замзамапардоз нахустин таронаҳояшро, нахустин пажӯҳишҳояшро чун рисолатномаи як нафар зиёӣ ба имрӯзиён боз намуд, воқеан ҳам иззат дид, муҳтарам шуд, маҳбубу машҳур гашт. Ӯ бо ҳузури бисёр пурмуҳтаво дар фазои илму ҳунар мисли нигоҳи тифл, нигоҳи дарё, нигоҳи осмон ҳамаро тасхир кард. Илми ладунӣ, пайки ғайб, илҳоми шуҳудиву фитрати ҷибилӣ, ки роҳнамояш буданд, ӯро ҳамеша ба пайраҳаи ибтикору тозакорӣ мехонданд. Сода, озода, созанда сухан гуфтан, чида чида таронаҳои нобу намакин сароидан, андешаҳои муаззаму муҳташами илмиро оинадорӣ кардан рисолаташ буд то вақте ки буд. Ва на ҳамин ишқи осмонмасоҳат ба ӯ муҳаббати ҷовидона дод. Таронаҳои ӯро чун бӯи мушк ба дуру наздик пароканда бинмуд. Тамоми пажӯҳишҳои олимро тапиши сабзи зиндагӣ бахшид ва дилу нигоҳи ӯро дурпаймову нурпаймо намуд. Ҷурабек Назрӣ, доктори илмҳои суханшиносӣ, узви вобастаи Академияи илмҳои Тоҷикистон, узви Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, арбоби шоистаи санъат, корманди шоистаи Тоҷикистон. Аз ана ҳамин чеҳраи саршиноси миллат хоҳем гуфт ва аз ҳузури бисёр пурмуҳтавои ӯ дар фазои илму ҳунар. Инак. Бешит назди мо каме, соли ту пеши мо даме, э ба канори тияме, сохтаи ба шабнаме, мо ба талоши оламе менигарему меравем, менигарему меравем, менигарему меравем. Устод мисли ҳамон кӯҳҳои азими зодгоҳашон хеле бузург, хеле батамкин, вале хеле асрорангез буданд. Бисёрнависи, беҳуданависи, ёвагӯ бисёр аст. Ин бисёр наменавист, лекин он чизе ки менавист, дар хури ҷомеа буд. Ҳар як мақола, ҳар як рисола, ҳар як китобе ки менавишт, ҳатман дар он ҷо навгониҳои илмӣ ба назар мерасид. Ҳамин Таърихи ҳумоюние, ки таҳти роҳбарии Ҷӯрабек омода шуд ва ба нашр расид, ин як кори мондагор аст. Мухтасари таърихи Табарӣ дар ду ҷилд бо роҳбарии Ҷӯрабек омода ва чоп шуд. Ба мероси Аҳмади Дониш, Аҳмад Махдуми Дониш, Ҷӯрабек хеле таваҷҷӯҳ дошт. Баробари донишманд будан, ҳунарманди хеле хеле бузург буданд, ҳунарманди мактабдор. Бисёр озода рафтору бисёр озода гуфторе буданд устод Ҷӯрабек Назрӣ. Як ҷавонмарди бисёр зебо, бисёр суҳбатҳои ширин доштанд. Ҳамин қадар марди хушсуҳбат буданд, суҳбаторо буданд, маҳфилоро буданд, ки кас намехост, ки аз суҳбати вай дур шавад. Пур аз латофату, пур аз зарофату, пур аз ҳикмат буд. Бо Аҳмад Зоҳири бини, дар ҳунарманде ки тами Осиёи Миёнара масалан мафтун кардааст, бо Аҳмад Зоҳир ин қадар дӯстӣ пайдо кардан, ин қадар ошноӣ пайдо кардан. Аҳмад Зоҳирам дар фитҳош ки овардан. Қоил шудааст, ки ман ба овози Ҷӯрабек Назарӣ ошиқ ҳастам. Вай ошиқи табиат, ошиқи инсон, ошиқи ҳамин ватани худ, дар бораи ватанаш, дар бораи модар, дар бораи фарзанд, дар бораи ҳамаи ин табиате, ки мо дорем, табиати зебои нотакрор, ки дорем, табиатро дар сурудаҳош вай ҳамеша мехонд ва овози ширинаш, ба фикрам, ба ҳамин ҷур меомад. Ҷӯрабек ва силсилаи он донишмандон ва ҳам ҳунармандони сатҳи на танҳо ҷумҳурӣ, балки сатҳи ҷаҳонӣ ҳастанд, ки ҳар рӯз, ҳар сол пайдо намешаванд. Модари ватан чунин истеъдодҳоро дар садсолаҳо мезояд. Ҷӯрабек Назрӣ — шахсияти ҳамафаслӣ ва бисёрқутба, зодаи рӯстои Наврӯҳои ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлони Тоҷикистон, хатмкардаи Донишгоҳи давлатии миллии Тоҷикистон, роҳҳои тай карда: аспиранти Академияи илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, ходими илмии Академияи илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, солҳои 1991-1993 директори Институти навтаъсисёфтаи мероси хаттӣ, солҳои 1993-2007 директори Институти шарқшиносӣ ва мероси хаттии Академияи илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз соли 2015 мудири Ганҷинаи мероси хаттӣ ба номи академик Абдулғанӣ Мирзоеви Институти забон, адабиёт, шарқшиносӣ ва мероси хаттии ба номи Абуабдуллоҳ Рӯдакӣ. Осори илмӣ: Лайлӣ ва Маҷнуни мактабии Шерозӣ, Сулаймонномаи Зулолии Хонсорӣ, Қиссаи Сулаймону Билқис дар адабиёти форсӣ, Нома ва номанигорӣ дар Шоҳнома, Таърихи Ҳумоюни гулшанӣ, Сухане чанд аз адабу адабиёти муосири тоҷик ва боз даҳҳои дигар. Аммо охирин осори илмӣ, ки баъди риҳлати олим ба чоп расид, ин Захираи Хоразмшоҳист. Наворҳои савтӣ: хуршачини боғи маърифат ва тарғибгари ҳикмати қариб ҳамаи пешиниёни баргузида, чун Хоҷа Ҳофизу Шайх Саъдӣ, Амирхусраву Шамсу Мавлоно, Камолу Соибу Саидо, Ҷомиву Бедилу Муҳаммад Иқбол. Ҷӯрабек Назрӣ — доктори илм, узви вобастаи Академияи илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, узви Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, арбоби шоистаи санъати Тоҷикистон, корманди шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, тоҷик, ватандор ва чеҳраи саршиноси миллат, ки дигар рафта ба сӯи бесӯӣ. Ҷӯрабек Назрӣ. Ҷӯрабек шахсе буд, ки дар се самт фаъолият кард: ҳам дар илм, ҳам дар ҳунар, ҳам дар сарварӣ. Ва бетардид метавонам гуфт, ки дар ҳамин се самт хеле сарбаландона, самаранок кору фаъолият кард. Ҷӯрабек аз ҷумлаи олимони хасакӣ набуд, олими асил буд. Дар ҳамин се самт фаъолият мекард. Бо вуҷуди ҳамин тавонист, ки дар соҳаи илмам ба муваффақиятҳои назаррас соҳиб шавад, ҳатто ба дараҷаи узви вобастаи академия омада расид. Инам ба ҳар кас муяссар намешавад. Ва соз ба даст гирифта, рӯи саҳна баромадани он ҳам ҳамун шеъри классикии мо буд, Ҳофизи Шерозӣ буд. Девони Ҳофиз Ҷӯрабекро ба саҳна бароварда буд, то ки он дарёфтҳое, ки ӯ ёфта буд, на танҳо бо назми аруз, балки бо оҳанги дилангез бинавозаду бихонад. Ҷӯрабек дар муҳити оилавӣ аллакай ба адабиёти классикӣ дилбастагӣ пайдо карда буд. Вақте ки ҳангоми донишҷӯӣ ба хонаи Ҷӯрабек мерафтем, мо дӯстоя хабар мегирифтем. Дар хобгоҳ набуд, хонаашон дар Душанбе буд. Гоҳ-гоҳ моро даъват карда мебурд. Падарашон, ҷояшон ҷаннат боша, бобои усто Назрӣ, аҳли савод буданд. Баъд дар хонаи онҳо аввалин бор китобҳои бо алифбои ниёгон, яъне дастхатҳоро дар хонаи онҳо дида будам. Қасасуланбиё, Равзатулшуҳадо дар хонаи онҳо буданд, ки падарашон аз ҳамин чизо қисса мекарданд ва мо донишҷӯи соли аввал, дуввум Ҳамин чизҳоро ман аввалин дар хонаи онҳо шунида будам. Дар дарки шеъру осори классикамон мумтоз буданд. Ин сабаб шуд, ки дар хатми донишгоҳ ӯро барои идомаи кори илмӣ ба Институти шарқшиносӣ, ки он вақт мегуфтанд, ба аспирантура тавсия карданд ва хушбахтона бо муваффақият имтиҳонҳои дохилшавиро супориданд ва аспиранти Институти шарқшиносӣ шуданд, ки он вақт Институти шарқшиносӣ хеле номдор буд ва ҳар кас шомили ин институт шуда наметавонист. Рисолаи номзадӣ навишт «Мактабӣ ва мероси адабии ӯ». Рисолаи бисёр хубам буд, баҳои бисёр баланд гирифт. Соли 74 буд, ба назарам, ё 75 дифоъ кард. Ва ин қадами нахустини устувори Ҷурабек дар роҳи таҳқиқи илм оғоз ёфт. Ҳамчун матншинос дар шӯъбаи матншиносии Институти шарқшиносӣ хеле кор кард дар таҳия кардани матнҳои «Гулшани адаб» ва дигар осоре, ки он вақт аз мероси классикони адабиёти мо дар Институти шарқшиносии Академияи илмҳо омода мешуд, Ҷӯрабек саҳм дошт. Сулаймонномаи Хонсорӣ, ки устод корҳои бузург атрофи ин мавзӯъҳо карданд, нома ва номанигорӣ дар Шоҳномаи Фирдавсӣ, қиссаи қуръонии Сулаймон ва маликаи Сабо, мактаби Шерозӣ ва достонҳои Лайлӣ ва Маҷнун, дар бораи таърихи Ҳумоюнӣ ва даҳҳо ҳамин гуна асарҳои ҷолибе аз худ боқӣ монданд, ки ҳар як асари устод, ҳар як кори тадқиқотии устод имрӯз барои имрӯзиён ва барои баъдинагон ҳамчун як мактаби тарбия хизмат мекунад. Ҷурабек Назрӣ, доктори илми суханшиносӣ, оинаи миллатнамое буд, ки бо офаридаҳои покҷавҳараш ватани озодаи моро дар назаргоҳи ақвоми башар рӯнамо мекард. Зеро ҳамеша мубтадои таронаҳояш, ҷавҳари пажӯҳишҳояш муҳаббати ватан ва тамаддуну фарҳанг буд. Ӯ бо он ки дар фазои илму ҳунару шӯҳрат мероҷи баланд кард, ҷоизаву унвонҳои зиёдеро соҳиб гардид, шогирдони зиёдеро хати иршод дод ва ин ҳама солиён мояи ифтихору муҳаббати халқ буд, боз ҳам чун як нафар инсони заминиву хоксору фурӯтане, ки вуҷудаш рӯшан аз тулӯи одамият аст, рафтору гуфтор дошт. Мо як сафар доштем берун аз ҷумҳурӣ, Ҷурабекам буд, бо Ҷурабек рафта будем. Дар ҳамон ҷо, дар ҳамон сафар, баъди чанд рӯз як маҳфили мавқеи шеъри форсӣ ҳам хеле номода буданд. Дар ҳамон ҷо як маҳфили бисёр калон шуд, олимои бисёр варзидаи форсу тоҷик ҳамонҷо иштирок доштанд. Аз Тоҷикистон ҳамин Ҷурабек аку рафтагӣ буду, фақат ман хай мо дигар масъала кардем, ҳамонҷо гуфт биё рафта иштирок кунем. Баъд рафта иштирок кардем, ки ин қадар баҳси домандор шуд дар масъалаи шеъри форсӣ, паҳлӯҳои шеъри форсӣ бисёр баҳсу мунозира зиёд шуд. Баъд камтар ҳамин баҳс рафт, ки дидам, ки дасташа бардошт Ҷурабек. Ман гуфтам, чӣ кор мекунӣ ту дар ин маҳфили бузург? Гуфтам, дасташа қапидам. Оя бафим дидам, ки дасташа бардошт, сухан додам, хеле дасташа қапидам. Ба зур дасташа канда хеста баромад кард. Ман ин қадар худама ноҷур ҳис кардам, гуфтам, ҳоли ин чӣ мегуфта бошад? Ва худам ҳамин хеле пас гирифта, бисёр ҳам як ҳолате як лаҳза истодам ва намедонам ҳоли чӣ гуфт унҷа, як лаҳза истодаму баъд камтар сарама бардоштам, баъд тарафи дасти ростама нигоҳ кардам, ки мардум чӣ хел қабул доранд. Дидам, ки ҳамон мардуме, ки дар паҳлӯи ман буда, ки ҳамин даҳанҳошон кушодагӣ, ҳамин хеле гӯш доранд, ки баъд худама камтар хуб ҳис кардаму манам дидам, ки ин қадар дар бораи шеъри форсӣ ин қадар суханҳои хуб гуфта истода. Тамоми классикҳоя, аввал аз ҳар як классики вақте ки ягон шоирро ба ёд меорад, албатта як мисра шеърша хонда таҳлил мекард. Баъд ба Муҳаммад Иқбол омад, аз Муҳаммад Иқбол гашта омада ба Тоҷикистон, ба Туғрали Аҳрорӣ, Омада баъд устод Муъмин Қаноат, Лоиқ Шералӣ, Гулрухсор ва аз шеърҳои инҳо кам-кам гуфта ҳамин хел таҳлил кард. Қарсак шуд як бора, дигарҳо ба ман надидам қарсак. Ҳамин хел қарсак кардам. Баъд омада хай шишт, баъд берун ба гуфтам табрик қадар. Гуфт чӣ хел намондӣ, дастама қапидӣ намондӣ. Ман гуфтам дастат қапидам, ту камтар ба худ биёӣ гуфтам. Хел як шӯхӣ кардем. Нашабам нашапарастам ки ҳадиси хоб гӯям, чу ғуломи офтобам ҳам аз офтоб гӯям. Нашабам нашапарастам ки ҳадиси хоб гӯям, чу ғуломи офтобам ҳам аз офтоб гӯям. Як марде буд ки интихоби шеъру ғазалро дар дараҷаи бисёр баланд вай мекард ва табъи бисёр баланд дошт. Дар матни ашъори классикӣ суруди худро интихоб мекарданд, зеро дарк мекарданд ки чӣ мехонанд. Як равияи бисёр махсуси худашона доштанд ки дар ин мактаби бузург шогирдои зиёд доштанд. Бисёр шогирдое ки он кас тарбия карда ба воя расонданд, имрӯз ҳунармандои халқии Тоҷикистон. Чу расули офтобам ба тариқи тарҷумонӣ, чу расули офтобам ба тариқи тарҷумонӣ, ба ниҳон аз ӯ бипурсам, ба шумо ҷавоб гӯям. Ба ниҳон аз ӯ бипурсам, ба шумо ҷавоб гӯям. Нашабам нашапарастам ки ҳадиси хоб гӯям, чу ғуломи офтобам ҳам аз офтоб гӯям. Дар байни бисёр соҳибмактабоне ки имрӯз ҳастанд буданд, ҳунари устод ҳунаре буд ки хеле тез, хеле барқосу ҳама марзҳоро убур кард, ба ҳама минтақа ворид гашт ва ҳама дилҳоро ба даст овард, дилҳоро тасхир кард. Агар дар толор суруд мехонд, ҳамаи сурудашо мардум аз ёд медонист. Вай овози марғуладо дошт. Ҳеҷ вақт аз дили мардум зудуда намешад, аз чашми мардум зудуда намешад. Ба қадам чу офтобам ба харобаҳо битобам, ба қадам чу офтобам ба харобаҳо битобам, бигрезам аз иморат сухан аз хароб гӯям, бигрезам аз иморат сухан аз хароб гӯям. Нашабам нашапарастам ки ҳадиси хоб гӯям, чу ғуломи офтобам ҳам аз офтоб гӯям, ҳам аз офтоб гӯям. Чанд сол сарварии музейҳои адабӣ назди Институти Забон ва адабиёти Академияи илмҳоро ба уҳда дошт ва, рости гап, мураттабу муназзам кардани фаъолияти музейҳои адабӣ, аз ҷумла музейҳои устод Айнӣ, устод Турсунзода, устод Муҳаммадҷон Раҳимӣ, хеле кор кард, хеле меҳнат кард. Ва дар Хуҷанд музеи Муҳиддин Аминзода, музеи Раҳим Ҷалил, ҳамаи ҳамин музейҳо таҳти роҳбарии Ҷӯрабек Назрӣ фаъолият мекарданд. Дар масъалаи сарвариву роҳбарӣ беҳамто буд Ҷӯрабек. Ман ҳамашро намегӯям, хусусан дар давраҳои мушкили солҳои 90-ум тамоми коргарони ҳамин маркази мероси хаттиро дар ҳолати ногувор нагузошт. Ҳамеша талош мекард, ки онҳоро ҳам рӯҳан, аз ҷиҳати маънавӣ, аз ҷиҳати моддиву молӣ кӯмак кунад. Баъди ҷангҳои шаҳрвандӣ фаъолияти институт хеле фалаҷ шуда буд ва Ҷӯрабек барои ба низом овардани ҳифзи дастнависҳо, ки бисёр як мероси гаронбаҳои маданӣ ва фарҳангӣ ва адабии халқи мо аст, дар ҳифз кардани ин мерос Ҷӯрабек хеле саҳми арзанда гузошт. Вагарна дар он солҳои бенизомӣ дасти ба даст мешуд, фурӯхта мешуданд ин дастнависҳое, ки бебаҳо ҳастанд, ва Ҷӯрабек онҳоро нигоҳ дошт ва ҳамон коллективи илмии институтро дар замоне ки бисёр мардум академияро тарк мекарданд, ба кишварҳои дигар рафтанд, ба муассисаҳои дигар гузаштанд, ба фаъолиятҳои дигар машғул шуданд, барои нигоҳ доштани кадрҳои илмӣ Ҷӯрабек хеле кор кард. Он кас аввал дар институти собиқ шарқшиносӣ ва мероси хаттӣ роҳбариро ба ӯҳда доштанд ва чанд муддат пас аз оне ки шарқшиносӣ барҳам хӯрд ва як марказе бо номи Маркази мероси хаттӣ дар назди раёсати Академияи илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекард ва имрӯз ҳам фаъолият карда истодааст, он кас роҳбарии ҳамин марказро ба ӯҳда доштанд. Ба як зудӣ бисёр корҳои шояме, ки имрӯз дар пешрафти илми тоҷик, дар пешрафти адабиёти тоҷик, дар тарбияи насли имрӯзаи ҷавонон саҳми хеле арзанда дорад. Бубинед, ки ба як зудии даҳшатовар зиёда аз 35 асари бузург зери назари устод Ҷӯрабек аз чоп баромад. Рӯҳи зебопазиру завқи нодир дошт устод Ҷӯрабек Назрӣ ва худаш ҳам дар анбӯҳи офаридаҳояш зиндагӣ мекард. Парастандаи беҳамтои зиндагиву зебоӣ буд. Як осмон муҳаббат ба дунёву одамҳояш дошт. Лутфи суханаш ҳамеша ранги меҳру иродат дошт ва ин чеҳраи таъсиргузор бо шахсият ва ҳайсияти бо азамату шукӯҳмандаш ба мухлисону толибонаш, ки кам нестанд, иззату шараф ва ному давом бахшид. Ҷӯрабек Назрӣ воқеан инсоне буданд, ки Худованд ба эшон ҳамаи шарофатҳои инсонӣ, муҳаббат, меҳр, тараҳҳум нисбати инсонро барояшон ройгон ҳадя карда буд. Ва аз дар ки аз кадом даре ки медаромаданд, дар он ҷо нур ва равшанӣ таҷаллӣ мекард. Ва ҳамеша инсоне буданд, ки мехостанд, ки бо муждаҳо, бо пайғом, бо хабари хуш, бо некиҳо аз дари дӯстон ворид шаванд. Ҳаргиз интизори он намешуданд, ки эшонро даъват кунӣ. Худ аз худ аз дари хонадони ҳар як дӯст медаромаданд ва вақте ки медаромаданд, хона пур аз нур мешуд. Ва агар дар маҷлис ё дар маҷлисгоҳ бошанд, дар байни дӯстон бошанд, чароғи он маҳфил буданд, шамъе буданд, ки бо ҳамон вуҷуди худашон атрофро равшан мекарданд ва ин нурашон ба тамоми мардум мерасид. Дар охири номи ҳар кас як пасванди ҷонро илова мекард. Ҳамаро ҷон мегуфт ва ҷони ҷон ҳам мегуфт баъзеҳоро. Бинобар ин мухлисони хеле зиёд дошт. Ҷурабек Назрӣ ҳарчанд ки ходиму хизматгузори беҳини илму фарҳанг буд, ҳамчунон ки дар мутрибӣ, дар сарояндагӣ низ ҳамто надошт. Аз охири солҳои 60 асри гузашта аз ҳузури ҳунари худ ба оламиён хабар дод. Оҳиста оҳиста сабки ба худ хосро касб кард ва ин услуб ба як мактаби бисёр зебои мусиқӣ табдил ёфт. Ҷурабек Назрӣ дониста эҷод мекард ва хеле хуб, намакин, тоҷикона месароид. Аз ин ҷост ки ӯ дар зеҳнҳо чун хунёгари маънӣ дигар нақш баста. Ҳар кас ки дид рӯи ту бӯсид чашми ман, коре ки кард дидаи ман беназар накард. Синамоло моли дар дасте, дареғу марҳаме, дил зи танҳоӣ ба ҷон омад, азизон ҳамдаме, азизон ҳамдаме. Синамоло моли дар дасте, дареғу марҳаме, дил зи танҳоӣ ба ҷон омад, азизон ҳамдаме, азизон ҳамдаме. Замоне буд ки ҳамин шоирое ки вақте ғазал мехондам, мисол Мавлонои Балхӣ, инҳоро ягон кас ҳоли хуб намедонист. Дар бораи Муҳаммад Иқболам ҳамин шоирое ки ҳатто ин қадар машҳур буданд дар байни мардум, он вақт ҳоли вай набуданд, маълум набуданд, ҳамина аввал ҳамин шуда Ҷурабек ғазало ҳамин қадри баромад кард. Оҳанге ки омода мекард, ҳамчун як донандаи адабиёти классикӣ, шеъри классикӣ, оҳанги сурудаи ӯ ба ҳамон вазни эҷод кардаи як шоири классик дуруст меояд. Дар тариқи ишқбозиам осоиш балост, дар тариқи ишқбозиам осоиш балост, реш бодон дил ки бо дарди ту хоҳад марҳаме, дил зи танҳоӣ ба ҷон омад, азизон ҳамдаме, азизон ҳамдаме. Синамоло моли дар дасте, дареғу марҳаме, дил зи танҳоӣ ба ҷон омад, азизон ҳамдаме, азизон ҳамдаме. Донистани адабиёти классикӣ, садои хуб доштан боз барои инсон симо ва қаду қомати саҳна зеб лозим аст. Ҷурабек Назрӣ ҳамон шахсияте буд ки вақте ки рубоб дар даст, тор дар даст аз ғазалҳои Ҳофиз месуруд, саҳнаро зебо мекард. Ҳунармандест ки хеле маҳбуб аст. Яъне на танҳо ҳунармандест ки шӯҳрат дорад, ҳунарманде аст ки маҳбубияти дилҳои тамоми мардумро ба даст овардааст. Одами дар олами хокӣ намеояд ба даст, одами дар олами хокӣ намеояд ба даст, олами дигар бибояд сохт ва аз одаме, дил зи танҳоӣ ба ҷон омад, азизон ҳамдаме, азизон ҳамдаме. Синамоло моли дар дасте, дареғу марҳаме, дил зи танҳоӣ ба ҷон омад, азизон ҳамдаме, азизон ҳамдаме. Хеста хотир бадон ту ки Самарқандӣ диҳе, хеста хотир бадон ту ки Самарқандӣ диҳе. Каз насимаш бӯи ҷӯи мулиён ояд ҳаме, дил зи танҳоӣ ба ҷон омад, азизон ҳамдаме, азизон ҳамдаме. Синамоло моли дар дасте, дариғо марҳаме, дил зи танҳоӣ ба ҷон омад, азизон ҳамдаме, азизон ҳамдаме, азизон ҳамдаме, азизон ҳамдаме. Устод Ҷӯрабек Назрӣ чун як нафар зиёии замон имон дошт ба зиндагӣ, ба фардо, ба таваллуди сабзи баҳори ватан. Суханвару ҳунарманди рисолатшинохтае буд, ки ҷомеаро ба сӯи ибтидои шаффоф, ба сӯи чашмаҳои оғоз, ба самти ибтикору тозакориҳо мехонд. Ба назар мерасид, ки ҳамеша пур аз шодии оғоз ва завқи офаринандагист ва ҳар лаҳзаи ҳузураш аз шодӣ борвар буду рӯҳаш, зеҳну завқаш дар таҷаллизори зебоӣ бо таронаи ишқ парпар мезад. Доираи фаъолияти устод соҳаҳои хеле гуногунро дар бар мегирифт. Масалан, соҳаи шарқшиносӣ, матншиносӣ, нусхашиносӣ, хатшиносӣ, таърихи адабиёт, таърихи ҳатто санъати тоҷик ва ғайраро дар бар мегирад, ки устод тавонистанд, ки аз худ як кори хайру савобе дар ҳар як ҳамин соҳаҳо алоҳида алоҳида боқӣ монанд. На танҳо корҳои илмӣ, баъзан мақолаҳои интиқодиам менавишт, мақолаҳое ки ҷанбаи публисистӣ, ин хел мақолаҳоам дорад. Ҳақиқатро нотарсида менавишт. Дар соҳаи илм мехост, ки касе сар кор гирад, ки дар он як навгонӣ бошад, як пешрафти илмӣ дар вай эҳсос шавад. Дар давоми фаъолияти кориашон он кас як марди ҳақҷӯ, ҳақгӯй, ҳақпарвар, одилу хиратманд буданд. Он кас ҳеҷ гоҳ ноҳақиро намеписандиданд, хусусан дар ҳамин корҳои илмию тадқиқотӣ. Он кас ҳамеша сухани ҳақро мегуфтанд ва аз гуфтани сухани ҳақ он кас дар ягон асно ҳарос надоштанд, беибо ҳақро мегуфтанд. Ва шояд аз ҳамин сабаб рақибонашонам зиёд буд, лекин устод душмани шахсӣ надоштанд, чунки он кас як хислатҳои меҳрабонӣ доштанд, як хислатҳои ба дӯст вафодор буданд, ҳамеша коргаронро дастгирӣ мекарданд. Олим бисёр дили нозук дорад, уна ҳеҷ ранҷондан мумкин нест. Кӯшиш кардам, албатта хайр, одам аст, одам шояд ки корҳое карда бошам, ки қобили қабул набошад, лекин ба ҳар ҳол кӯшиш кардам, ки дил ба даст биёварам, дила наранҷонам. Дар муҳити худам тамоми озодиро иншоалло ки фароҳам овардам, ки мардум ҳамдигарро эҳтиром кунанд, ҳамдигарро кӯмак кунанд ва тавониста бошанд, ки барои миллат коре кунанд. Ин қадар ҳақиқатҷӯ, ин қадар ҳақиқатгӯ ва ин қадар инсоне, ки тамоми вуҷудашон ва раг рагашон барои ин миллат, барои ин кишвар, барои ин ватан, барои ҳунарашон, барои донишашон, масалан, ҳамеша мехостанд сарф кунанд ва худро фидоию қурбон созанд. Ин қадар инсони шоиста. Ҳамон хазинаи ноёфти дастхатҳои адабиёти классикии моро нигоҳ медоштанд, нигоҳ мекарданд, ки варақи он зард нашавад, аз байн наравад ва ин рисолаташро иҷро кард. Ба як орзую умед кормандонро мегуфтанд, ки ҳамин корро бояд мо кунем, чунки ин кор ҳамчун як шиносномаи тибби тоҷик Барои имрӯз ва фардо хизмат мекунад, бояд рӯи чопро бинад, чунки то ба имрӯз ин асар на ин ки дар Тоҷикистон, балки дар дунё рӯи чопро надидааст, ки ин захираи Хоразмшоҳӣ ҳаст, ки устод мегуфтанд, ки агар мо инро, ин китобро, ин асари ҷолибро чоп кунем, шояд тибби тоҷик аз будаш ҳам чандин зина ба пеш тараққӣ мекунад. Ва албатта бо сарварии устод захираи Хоразмшоҳӣ дар 10 ҷилд тайёр шуд, ба чоп омада шуд, вале афсӯс, ки худашон надиданд. Вале ман хаёл мекунам, ки вақте ки китоб аз чоп мебарояд, рӯҳи устод шод мешавад. Гарчанде ки вай нест, лекин қаду қомати зебои вай, қаду қомат ва чеҳраи зебои вай, вай ботини зебо ҳам дошт, ботинаш ҳам зебо, на танҳо зоҳиран, вай ҳам зоҳиран ва ҳам ботинан марди зебо буд, марди хушхиром буд. Вай вақте ки аз дур нигоҳ мекунӣ, мерад, аз дур нигоҳ мекунӣ, вай роҳ гаштаниҳоша бинед, мегӯӣ ки мехоҳӣ ки тамошо кунӣ, тамошо кунӣ. Ҳар кас ин хел рафтан, роҳ гаштанам намедонад. Ҳар кас, ҳунармандҳо бисёранд, бисёр ҳунармандҳои нағз дорем мо, ҳофизҳои нағз дорем, лекин ин акнун намедонам кай такрор мешавад, кай ҳамин хел одам пайдо мешавад, намедонам. Вақте ки дар театри опера балет ваяша монданд консерта, ман ҳамон ҷо нигоҳ кардам, чинда чинда беҳтарин намояндаи интеллигенсияи тоҷик дар ҳамон вай ҷамъ шуда буд, шахсҳое ки вай муштоқи ғазал буданд, шахсҳое ки муштоқи оҳангҳои беҳтарин буданд. Ва Ҷӯрабек ба ҳар як ғазали ҳамин классикҳо, аз Ҳофиз сар кардаю Саъдию Сонию ҳамаи ҳамино, ба худи Мавлоно баю ҳамин хел оҳангҳое баста буд, ки ман вақте ҳамун залро ҳар вақт мушоҳида мекардам, мардум бо як диққати калом ин чизро гӯш мекарданд. Ин барнома бисёр сатҳи олӣ ба гузашт ва мо ҳамаамон дар он ҷо иштирок доштем ва ман бо устод Ҷамшед Исмоилов якҷоя рафтем, акай Қурбоналӣ унҷо буданд, дигар ҳунармандои маҳбуб буданд, устод Ҷӯрабек Муродов, ҳамаи ҳунармандои ҷавон, Исмоил Назриев унҷо буданд, ҳунармандои ҷавон Сангалӣ Мирзоев, Қурбоналӣ Абдуллоев, дигар дигарҳо буданд ва мо як лаззат бурда ҳамин барномаро тамошо кардем. Бисёр ҳам намоиши хуб буд. Суруд мехонад аз ҷигараш, аз дилаш, аз умқи дилаш суруд мехонад. Овози ширин дошт, овози форам дошт. Хоҳӣ ки фақат гӯш кунию гӯш кунӣ, чашмата пӯшию гӯш кунию гӯш кунию гӯш кунӣ. Ин консерт ахироне ки дода буд дар ҳамин театри опера балет, ин чандин рӯзҳо дар куҷо мерафтем, мардум дар бораи баромади Ҷӯрабек сухан мекард. Душ рафтам ба дари майкада хоб олуда, душ рафтам ба дари майкада хоб олуда, хатар доману саҷҷода шароб олуда, хатар доману саҷҷода шароб олуда, омад афсӯс кунон бачаи бодафурӯш, омад афсӯс кунон бачаи бодафурӯш, ӯ бедор шаве раҳрави хоб олуда, ӯ бедор шаве раҳрави хоб олуда. Тоҷикистон ҳамин гӯҳарро гум кард, ин дурдонаро гум кард, ҳам аҳли оилаашон, ҳам дӯстонашон, ҳам рафиқонашон, ҳам пайвандонашон. Бо осори эҷод кардааш, бо ҳунари офаридааш, бо некӯву садоқати самимияташ ҳамеша дар байни мо ҳаст, хотираи вай барои мо ҷовидонӣ аст. Гумон кардам, ки маърифат ва ҳунари як аср аз байн меравад. Ҳарчанде ки бо ҳунарашон, бо илмашон он кас осори ҷовидонаро гузоштанд, ба ҳар ҳол набудани ин шахсият барои дӯстон, барои азизон, барои ҳаводорону мухлисонашон хеле хеле гарон афтодааст. Сабки ӯ, таронаи ӯ, суруди ӯ, он офаридаҳои ӯ ҳаргиз аз байн намеравад ва дар оянда боз пайравони дигареро ба дунё хоҳад овард, ки ҳаргиз адабиёти тоҷик, Пажӯҳиши адабиёти тоҷик, таронасарои адабиёти тоҷик ҳаргиз берангу бу нахоҳад монд. Шустушӯе куну онгаҳ ба харобот хиром, шустушӯе куну онгаҳ ба харобот хиром, то нагардад зи ту ин дайри хароб олуда, то нагардад зи ту ин дайри хароб олуда. Ба ҳавои лаби ширин даҳанон чанд кунӣ, ба ҳавои лаби ширин даҳанон чанд кунӣ, гавҳари рӯ ба ёқути музоб олуда, гавҳари рӯ ба ёқути музоб олуда. Гуфтам ҷони ҷаҳон дафтари гул айбе нест, гуфтам ҷони ҷаҳон дафтари гул айбе нест, ки шавад фасли баҳор аз майноб олуда, ки шавад фасли баҳор аз майноб олуда. Ошноёни раҳи ишқ дар ин баҳри амиқ, ошноёни раҳи ишқ дар ин баҳри амиқ, ғарқа гаштанду нагаштанд ба об олуда, ғарқа гаштанду нагаштанд ба об олуда. Дӯш рафтам ба дари майкада хоб олуда, фирқатар доману саҷҷоду шароб олуда. Дӯш рафтам ба дари майкада хоб олуда. Ҷӯрабек Назрӣ чеҳраи ҳамафаслӣ ва бисёр қутба эътироф гардид ба он хотир, ки пайваста биомӯхту андӯхт зи ҳар донише. Муҳаққиқи дақиқназар, ҳунарманди соҳибзавқ эътироф гардид маҳз аз пушти ана ҳамин заҳмат, заҳмати омӯхтан ва андӯхтан. Омӯзиши пайвастаи нусхаҳои хаттӣ воқеан ҳам таронаҳои Ҷӯрабекро дилбару дилрабо намуданд. Чеҳраи таъсиргузор буд дар ҷомеа. Ҷону рӯҳу равонаш пайваста барои миллат метапид. Дилаш гаҳвораҷунбони фарҳангу тамаддуни халқаш буд. Аз худшиносии миллӣ, аз ифтихор, аз ғурури миллӣ, аз таърихи гузаштаи фарҳанги миллат зиёд суҳбат мекард дар маҳфилҳо, дар диду водидҳо, дар анҷуманҳо, дар рӯзномаву маҷаллаҳо, дар садо ва симо. Мағзи ҳастӣ, ки иборат аст аз сиёҳиву сафедӣ ва ҳикмати зиндагӣ низ ҳамин аст, рафтанду равему боз оянду раванд. Дигар Ҷӯрабек Назрӣ рафт ба сӯи бесӯӣ, чун риштаи умраш канда шуд ва олим пайваст бо малакут. Аз ӯ монд ана ҳамин номи наку, монд хонаи обод, фарзандони солеҳу солеҳа ва ана ҳамин китобҳову ана ҳамин китобхона, ки гумон мекунем барои фардоҳо низ сабз, маҳзи тапиш, гулгардон ва тозаҷавон. Ин қадар омадану рафтани зебое ё набинандаи мо. Пас марг анҷом набудааст, балки марг мисле ки оғози оғозҳост. Ёди Ҷӯрабек Назрӣ, ин чеҳраи бисёр саршиноси миллат, ин олими забардаст, ин ҳунарманди аршад дар сабзтарин фасли вожаҳо барои мову шумо сабзу мубораку ба хайр бод. Ҳар кас дар муҳити худаш кӯшиш кунад, ки ба як мақому мартабае бирасад. Мақому мартаба худ аз худ пайдо намешавад. Масалан, агар хоҳед, ки китоб аз зери сар кунеду хоб кунеду нахонеду илм вориди майнаи шумо шавад, ҳеҷ гоҳ намешавад. Ҳар чи агар ба даст биёрем, аз меҳнат беранг гарм муяссар намешавад. Ман таманно мекунам, ки худамона шинохта бошем. Худшиносӣ аз бештар хондану бештар донистан меояд. Мардумҳо кӯшиш кунанд, ки муҳити худашонро ободу орому осуда нигоҳ доранд. Дар хонадони тамоми мардуми мо, Худо кунад, ки чароғи илму маърифату хираду покиву озодагӣ фурӯзон бошад, мардум хушбахт бошад. Ба қавли тоҷико, хонаи тамоми мардум пури гандум бошад.